салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Обамянг барои ба Барса омадан розӣ аст ки маошашро пӯин фарорад. Умтити намехоҳад Барселонаро тарк кунад. Дастаи каталонӣ дастпарварашро бепул бармегардонад. Амрабад ҷиддан ба Каталония омадан мехоҳад. ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Аммо пеш аз он лайки қиматбаҳои худро зери ин навор гузореду обуна шуданро фаромӯш насозед. Агар омода бошед, пас оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. собиқ ҳамлагари дастаи Барселона Обамянг ки баъди пешниҳоди хуб гирифтан ба Челси шомил шуда буд, ҳамакнун қасди бозгаштро ба Каталония дорад ва розӣ аст ки маоши худро ба таври назаррас коҳиш диҳад. барои Обамянг пешниҳодҳои дигар дастаҳо ҷолиб ба назар намерасад ва мехоҳад аз баҳри пул гузараду дар ҳайати нилнориҳо ҳунарнамоӣ кунад. ба иттилои Diario Sport, Обамянг метавонад маоши худро он қадаре паст кунад ки ҳеҷ гоҳ он маошро нагирифтааст. худи ҳамлагар шартномаашро бо дастаи лондонӣ қатъ карда бозгашт ба Каталония кардан мехоҳад. то куҷо дастаи Барселона ба ин футболбоз эҳтиёҷ дорад, то ҳол номаълум боқӣ мемонад, зеро ҳадафи даста ин ҳамлагари Атлетико Паранаенсе Витор Роке мебошад. новобаста ба он ки бошгоҳи Барселона ба ҳимоятгар Самуэл Умтити нақшае надорад, вале ин футболбози дар иҷорабудаи каталониҳо намехоҳад пешниҳоди дигар дастаҳоро қабул кунад ва нияти тамдиди шартнома бо Барселонаро дорад. мавсими ҷориро ҳимоятгари 29-сола дар дастаи Лече ҳамчун иҷора гузаронида истодааст. ӯ мехоҳад бо Барселона ҳамкориро идома диҳад ва дар сурати баста натавонистани шартнома бо дигар ҳимоятгарон дар ҳайат ба худ мавқеъ пайдо кунад. Умтити аз дигар дастаҳо низ пешниҳодҳо дорад, вале то ҷавоби Барсаро гирифтан бо ҳеҷ кадоми онҳо ҳамсӯҳбат намешавад. ҳарчанд роҳбарияти даста аз бозии Умтити дар ин мавсим розианд, вале қарор нест ки шартномаи ӯ дароз карда шавад. шартномаи Умтити бо Барселона то соли 2026 муҳлат дорад ва дар вақти кӯтоҳ ба ӯ оиди ояндааш Барселона ҳамсӯҳбат хоҳад шуд. Барселона то ҳол ба ҳамлагари дастаи олмонии Лейпсиг Дани Олмо диққат дода истодааст. дастаи Каталония аллакай бо футболбоз 3 маротиба дар тамос шудааст. дар асл Олмо худ розӣ аст ки оиди ҳамкорӣ бо нилнориҳо музокирот барад, вале Барса корро то охир набурда буд. қадами калон дар ҷалби футболбози испанӣ дар вақти чемпионати ҷаҳон монда шуда буд. каталониҳо медонистанд ки Олмо мехоҳад бо дастаи Лейпсиг тамдиди шартнома кунад ва ба ҳамин хотир вохӯрии ғайрирасмӣ баргузор карданд ки Хави низ иштирок дошт. Барселона аз майли худ ба футболбоз гуфт, вале вазъи иқтисодии он вақта сабаб шуд ки гуфтушунӣ то охир бурда нашавад. каталониҳо хостанд ки Олмо бо Лейпсиг шартномаи нав ба имзо нарасонад ва дар соли 2024 ҳамчун футболбози озод ба Барселона баргардад. акнун Барса ҳадаф дорад ки дар тобистон ин ҳамлагарро харидорӣ кунад ки дар мавқеи нимҳимоя низ бозӣ карда метавонад. Дани Олмо ба стили бозии Барселона хуб меояд, вале Лейпсиг барои ҳамлагараш 40 миллион евро мехоҳад ки каталониҳо ин маблағро айни ҳол пардохт карда наметавонанд. тибқи хабарҳои охир Барселона омодагии ҷиддӣ барои трансферҳои тобистона дида истодааст. махсусан бозингароне ки қаблан низ дар радари дастаи Барселона буданду гузаришашон амалӣ нашуда буд, бо эҳтимоли зиёд тобистон ба даста шомил мешаванд. яке аз онҳо ин нимҳимоятгари Фиорентина ва мунтахаби Марокко Софиян Амрабад мебошад. Софиян зимистон наздик ба гузариш кардан буд, вале чун нақши калидӣ дар ҳайати Фиорентина бозӣ мекард, ӯро раҳо накарданд. оиди ин мавзӯъ бародараш Нардин Амрабад низ қайд карда мегӯяд ки 2-3 рӯз мондан то анҷоми равзанаи гузариши зимистона Барселона пешниҳоди расмӣ барои иҷораи Софиян кард, вале дар ин музокирот мушкилиҳои иқтисодӣ монеаи калон шуданд. Софиян худро барои шомилшавӣ ба Барса омода мекард, вале Фиорентина иҷозат надод ки бозингари калидиаш тарки даста кунад. ҳамакнун гуфта мешавад ки барои трансфери тобистонаи соли 2023 Софиян дар садри ҷадвали бошгоҳи каталонӣ қарор мегирад. бояд қайд кунем ки дастаҳои англисӣ Челси ва Манчестер Юнайтед низ мехоҳанд Амрабадро дар ҳайаташон ҷалб кунанд, вале барои бозингар танҳо варианти ба Барселона шомил шудан писанд аст. хуб, мо умед ба он мебандем ки даста мавқеъҳои заифи худро дар фурсати аввал бо бозингарони ботаҷриба пур месозад, вале барои мо фикри шуморо низ фаҳмидан муҳим аст. оиди нақшаҳои ояндаи Барса чӣ фикр доред?
доред? оё бовардани ин бозингарон даста метавонад устуворона дар ҳама мавқеъҳо бозии худро бароҳ монад? ҳатман дар комментария қайд кунеду ба дигарон андешаи худро расонед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед.